салом дӯстони азиз, мову шумо медонем ки имрӯзҳо дар Тоҷикистон вабои коронавирус рӯз то рӯз зиёд мешавад. Мардуми Тоҷикистон барои ин вабо тайёрӣ надоштанд. дар ин шароит давлатҳои хориҷа ё созмонҳои байналмилалӣ ёрии худро ба Тоҷикистон мерасонанд. пеш аз оғоз ба ин навор нигаред. дар ин шароит дар шабакаҳои иҷтимоии фейсбук навиштаҳое пайдо шуданд ки мегӯянд дар аптекаҳои Тоҷикистон маскаҳое фурӯхта мешаванд ки аз дигар давлатҳо ҳамчун ёрӣ ба Тоҷикистон оварда шудаанд. чунин ҳолатҳо дар давраҳои гузашта низ қайд шуда буданд. дар ин ҷо нишон дода шудааст ки кадом давлатҳо ва созмонҳо ба Тоҷикистон чӣ қадар ёрии башардӯстона расонидаанд. кай ва чӣ гуна ба мардум расонидани ин ёрии башардӯстонаро мақомотҳо намегӯянд. вазорати тандурустии Тоҷикистон рӯзи 13 май гуфт ки дар 2 ҳафтаи ахир дар кишвар 801 нафар ба коронавирус гирифтор шуда 23 кас аз ин беморӣ ҷон бохтаанд. дар ҳоле ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ чанде аз сокинон аз даргузашти наздикони худ аз коронавирус хабар додаанд, вазорат мегӯяд дар шабонарӯзи ахир ҳеҷ кас аз ин беморӣ нафавтидааст. дар вебсайтҳои ғайрирасмӣ қурбониёни коронавирус дар шабонарӯзи гузашта ба камияш номи 10 нафар ворид карда шудааст. дар умум дар ин рӯйхат номи 170 нафар нашр карда шудааст. мақомот мегӯяд то 13 май дар шифохонаҳои саросари кишвар беш аз 4100 нафар зери назорати пизишкон ҳастанд ва дар шабонарӯзи ахир 547 нафар аз муассисаҳои тандурустӣ ба хонаҳояш ҷавоб дода шудаанд, вале дақиқ намегӯянд ки ин афрод бо шубҳаи коронавирус бистариянд, илтиҳоби шуш ва ё бемории дигаре. ба иттилои расмӣ мавриди нахустини сирояти коронавирус ба сокинони кишвар рӯзи 29 апрел сабт шудааст. то он замон мақомоти Тоҷикистон афзоиши беморон дар шифохонаҳо ва марги пайҳами чанде аз сокинони Душанбеву Хатлон ва Суғдро ба бемории илтиҳоби шуш ё пневмония рабт медонанд.